имрӯзҳо шаҳри Душанбе макони баргузории чорабиниҳои муҳими сиёсии сатҳи минтақавию байналмилалӣ гардидааст. Ин шаҳри дилоро сармоягузорони бузурги дохил ва хориҷи кишварро ба ҳам овард. Санаи 29 сентябри соли 2023 дар шаҳри Душанбе дар доираи дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон вобаста ба амалисозии тадбирҳо ҷиҳати таъмини рушди соҳаҳои мухталиф ва ҷалби бештари сармоя ба иқтисодиёти миллӣ, инчунин диверсификатсияи ҷалби сармоя дар муассисаи давлатии Кохи Истиқлол форуми байналмилалии сармоягузории Душанбе 2023 баргузор гардид. Дар ин чорабинии байналмилалӣ беш аз 800 нафар намояндагон аз 40 кишвари дунё ширкат варзиданд. Дар форуми мазкур роҳбарони мақомоти кишварҳои хориҷӣ, ташкилотҳои байналмилалии молиявӣ ва сармоягузорони бонуфузи хориҷӣ ба Душанбе ташриф оварданд. Форуми мазкур бо мақсади ҷалби созмонҳо ва ширкатҳои бузурги сармоягузорӣ барои татбиқи лоиҳаҳои муштараки сармоягузорӣ дар соҳаҳои афзалиятноки иқтисодиёти ҷумҳурии Тоҷикистон, аз ҷумла соҳаҳои энергетика, фаъолияти бонкӣ, кишоварзӣ, саноат, сайёҳӣ, захираҳои табиӣ, фанновариҳои иттилоотӣ, сохтмон ва дигар соҳаҳои манфиатбахш доир карда шуд. Дар оғози форуми байналмилалии сармоягузории Душанбе 2023 суханронии маҷозии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пешкаши иштирокчиён гардонида шуд. Роҳбари давлат вобаста ба аҳамияту афзалияти ин чорабинии сатҳи байналмилалӣ бахусус имконоту шароит ва зарфиятҳои мусоиди сармоягузорӣ дар Тоҷикистон суханронӣ намуданд. таъкид гардид, ки форум баҳри густариши ҳамкориҳо байни давлатҳо, аз ҷумла соҳибкорону сармоягузорон мусоидат менамояд. бо назардошти ин, дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар заминаи барномаҳои мушаххас баҳри рушду равнақи соҳибкориву сармоягузорӣ ва васеъ намудани ҷуғрофияи ҷалби сармоя имтиёзҳои зиёд роҳандозӣ гардидааст. дар ин замина дар раванди ҳамкориҳо, ки бо такя ба сиёсати самарабахши дарҳои боз амалӣ мешавад, имрӯз ҳамкории Тоҷикистон бо беш аз 180 кишвари дунё густариш ёфтааст. дар идома раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустамӣ Эмомалӣ иштирокчиён бахусус соҳибкорону сармоягузоронро ба пойтахти Тоҷикистон макони баргузории ин форуми байналмилалӣ хайрамақдам гуфта, ҳадафи чорабиниро муаррифии имкониятҳои сармоягузории Тоҷикистон ва зарфиятҳои ҷумҳурии Тоҷикистон дар бахши сармоягузорӣ арзёбӣ намуданд. таъкид гардид, ки чорабинии имрӯза барои рушди ҳамкориҳои тиҷоративу иқтисодӣ ва сармоягузорӣ заминаи воқеӣ мегузорад. ҳамзамон сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Қоҳир Расулзода, сарвазири ҷумҳурии Озарбойҷон Али Асадов, муовини раиси ҳукумати Федератсияи Россия Марат Хуснуллин, муовини сарвазир роҳбари дастгоҳи ҳукумати ҷумҳурии Қазоқистон Галимжан Койшибаев, муовини сарвазир вазири иқтисод ва молияи ҷумҳурии Узбекистон Ҷамшид Кучкаров ва директори идораи Бонки Аврупоии таҷдид ва рушд Харгид Жунан имконоту иқтидорҳои мавҷуда ва баргузории форумро самарабахш арзёбӣ намуданд. Шеремет Игорь Анатольевич, академик Российской академии наук, председатель научно-экспертного совета при Российско-Таджикском деловом совете. Я второй раз в Таджикистане, в Душанбе. Первый раз это было в июне месяце. Сегодня мы участвуем в международном инвестиционном форуме. Значит, мы приехали в составе очень представительной делегации, в том числе и по линии научно-экспертного совета. У нас представители двух ведущих научно-исследовательских организаций Российской академии наук, Института проблем комплексного освоения недр, который занимается вопросами геологоразведки, горно-рудной промышленности. Вот. Эта тема очень актуальна и для России, и для Таджикистана. Недра Таджикистана богаты самыми редкими, самыми ценными полезными ископаемыми. Вот. И представители этого института здесь для того, чтобы наладить взаимодействие по линии научных исследований в этой сфере. Кроме того, у нас в составе делегации представители Института народно-хозяйственного прогнозирования РАН. Это наша ведущая организация в области экономики, стратегического планирования в этой сфере. Полагаю, что организация взаимодействия с таджикскими коллегами будет обоюдовыгодной. В
в части согласования, так сказать, планов долгосрочного развития Таджикистана и России на очень, так сказать, такую далекую серьезную перспективу. Вот. Это очень важно. Это создает основу для как бы развития всех секторов экономики, наиболее актуальных, наиболее серьезных, основополагающих, фундаментальных для наших обеих стран. муаррифии бештари зарфияту фазои мусоиди сармоягузории Тоҷикистон, ҷалби сармоя, ба роҳ мондан ва тақвияти ҳамкорӣ байни ширкатҳои ватанӣ ва сармоягузорони хориҷӣ, ҳамчунин фароҳамсозии имконият барои рушди тиҷорати рақамӣ бо мақсади татбиқи ҳадафи чоруми стратегӣ саноаткунонӣ бо суръати кишвар аз ҳадафҳои асосии форуми байналмилалии сармоягузории душанбе 2023 мебошад. иштирокчиёни форум атрофи масоили марбут ба рушди соҳибкориву сармоягузорӣ, содда кардани андоз, истифода аз самтҳои фаъолияти соҳибкории Тоҷикистон, аз ҷумла энергияи сабз, гидроэнергетика, имкониятҳои бо барқи тоза таъмин намудани аҳолӣ, иқтидорҳои истифоданашудаи Тоҷикистон, лоиҳаҳои сармоягузорӣ ва дигар мавзӯъҳо табодули андеша намуда, роҳандозии ҳамкориҳоро дар ин самту соҳаҳо ба манфиат унвон карданд. Сабоат Раҳимзода, раиси Ассотсиатсияи миллии занони соҳибкори Катбону. имрӯз як рӯзи бахосият, як рӯзи хуб барои он ки дар ҳамин рӯз форуми байналмилалии Душанбе 2023 баргузор карда истодааст оиди сармоягузорӣ ва дар ин форум аз 40 мамлакати ҷаҳон омадаанд ва барои мо соҳибкорони ватанӣ ин бисёр як фоли хуб аст, барое ки дар байни инҳо мо онҳое меёбем ки бо мо шартнома карда метавонем масъалаҳои соҳибкориро пеш барем ва ин чорабинӣ яке аз он чорабиниҳое аст ки бо дастгирии бевоситаи пешвои миллат президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баргузор шуда истодааст ва ман боварии комил дорам ки онҳое ки аз Россия, Беларусия, мамлакатҳои араб, чин ва дигар омадаанд, онҳо албатта дар ин ҷо метавонанд саҳмгузор бошанд ва барои тараққиёти ҳам иҷтимоиёт, ҳам иқтисодиёт, чӣ хеле ки кадом мамлакате набошад, ӯ барои сармоягузорӣ эҳтиёҷ дорад. барои ҳамин ман боварии комил дорам ки соҳибкорон бо ҳамдигар шинос мешаванд ва бо якдигар маслиҳат мекунанд. ман аллакай бо соҳибкорони Россия суҳбат кардем дар бораи ташкил намудани як корхонаи хурди меваи хушкро тайёр карда, ҳамчун намуди снек мегӯд, ҳамуна ба истеҳсол барорем. акнун ин бинед ки ана ҳамин чорабинӣ шароит фароҳам меоварад барои соҳибкоро ки онҳо тавонанд он лоиҳаҳо, он фикру ақидаҳо, он мақсадҳое ки дар назди худ доранд, аз ин ҷа истифода бурда он мақсадҳои худро иҷро намоянд. Плющев Алексей Александрович, я являюсь генеральным директором туроператора In Russia Travel. Мы приехали вместе с делегацией из России, вместе с Росмолодежью. Сюда со своими целями я приехал для продвижения внутреннего туризма в России среди стран СНГ. Таджикистан для нас является один из приоритетных рынков на данный момент, так как у нас налажено прямое авиасообщение по несколько рейсов в день в разные города России. Поэтому для нас таджикские туристы являются максимально интересны. Основная моя бизнес-миссия – это сделать Россию для Таджикистана, для таджикского туристического рынка привлекательной, как новое туристическое направление, поставить Москву, Санкт-Петербург на одну линию вместе с Дубаем и Стамбулом, что является очень востребовано для таджикских туристов, которые путешествуют за рубеж. Мы уже вчера провели ряд встреч как с российскими представительствами, так и с таджикскими, которые обещали нас
нам направить правильные контакты, свести с правильными людьми, чтобы наш проект и наши задуманные идеи были реализованы. С таджикскими туристами мы пока не работали. Это были индивидуальные запросы от туристов, которые мы подсоединяли к российским группам. Сейчас наша основная цель – это создать продукт именно для таджикского рынка, чтобы таджикским туристам было максимально комфортно путешествовать, чтобы это было адаптировано под них в плане питания и других культурных особенностей. В данный момент большинство таджикских туристов, вообще большинство населения Таджикистана воспринимает путешествие в Россию как визит к твоим родственникам, визиты по учебе, визиты по работе и различные деловые визиты. Наша цель сделать, как я уже сказал, Россию туристическим направлением, чтобы ее перестали воспринимать только как для бизнес-поездок, только как для поездок к своим родственникам и друзьям. Мы хотим увеличить число именно настоящих туристов, которые приезжают в Россию, проживают в гостиницах, посещают наши великолепные рестораны с авторской и национальной кухней, смотрят совершенно новые достопримечательности: Москва, Санкт-Петербург, другие регионы, которые сейчас набирают большую популярность. тоҷикистон имрӯз бо садҳо давлати ҷаҳон ҳамкориҳои иқтисодӣ дошта, кишвари мо бо мақсади таъмини рушди соҳибкорию сармоягузорӣ ва фароҳам овардани шароити мусоид барои пешрафти соҳа имконоти васеъро фароҳам оварда, феълан фазои хуби фаъолият дар ин самт таваҷҷӯҳи соҳибкорону сармоягузоронро ба маблағгузории бахшҳои гуногуни хоҷагии халқ дучанд кардааст. дар кори форуми байналмилалии сармоягузории душанбе 2023 имкониятҳои сармоягузорӣ дар тоҷикистон ҳамзамон дар шакли навори видеоӣ муаррифӣ карда шуд. айни ҳол дар кишвар фазои мусоиди соҳибкорию сармоягузорӣ фароҳам буда, шарикии давлат бо бахши хусусӣ густариш пайдо карда, тоҷикистон тибқи арзёбии созмонҳои байналмилалии молиявӣ солҳои охир якчанд маротиба ба қатори кишварҳои ислоҳотгари пешсаф дохил гардид. мувофиқи арзёбиҳои таҳлилгарони соҳаи иқтисод, фазои мусоиди соҳибкорию сармоягузории тоҷикистон барои дигар давлатҳо намуна буда метавонад, зеро беҳсозии шароит ва имкониятҳои соҳибкорию сармоягузории ҷумҳурии тоҷикистон бо назардошти таҷрибаи пешқадами байналмилалӣ роҳандозӣ гардидааст. лоиҳаҳои сармоягузорӣ ҳамаи бахшҳои хоҷагии халқи кишварро фаро гирифта, мақсад аз татбиқи онҳо рушди соҳаҳои гуногун, баландбардоштани сатҳи зиндагии мардум, истифодаи оқилонаи ашёи хоми дохилӣ, афзунгардонидани маҳсулоти ватанӣ, вусъати корҳои ободонию созандагӣ ва таъсиси ҷойҳои нави корӣ мебошад. идея ҳокимшоҳ давлатшоевич, директори фабрикаи дузандагӣ сифатсаноати шаҳри Душанбе. хушбахтона имрӯз мо яке аз иштирокчиёни форуми сармоягузории Душанбе 2023 мебошем, ки дар ин форум зиёда аз 800 нафар сармоягузорони хориҷӣ, соҳибкорони хориҷӣ иштирок варзида истодаанд ва дида истодем, ки соҳибкорони ҷумҳурии Тоҷикистон, инчунин намояндагони фабрикаи дузандагии сифатсаноат бо як қатор соҳибкорони хориҷӣ аллакай шиносоӣ пайдо карда, баҳри ташкил намудани корхонаҳои муштарак, баҳри ташкил кардани тиҷорати муштарак аллакай нақшаву маром дорем, ки созишномаҳои ҳамкорӣ ба имзо расонида барои дар амал татбиқ намудани сиёсати пешгирифтаи пешвои муаззами миллат, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар соҳаи рушди саноат ва дар соҳаи саноатикунонӣ бо суръати кишвари ҷумҳуриямон саҳмгузор бошем. баргузории чунин форумҳои байналмилалӣ, ки як майдони озод барои мулоқот бо меҳмонони хориҷӣ омода гаштааст, ин боварии комил дорем, ки барои дар рушду такомул додани соҳаи саноат, дар рушду такомул додани рушди соҳаи саноати сабук, соҳаи саноати вазмин ва сохтмону маорифу тандурустӣ як такони ҷиддие мебахшад. чунки на ба ҳар як соҳибкор муяссар мешавад, ки бо чунин як майдоне, ки
тамоми сармоягузорони хориҷӣ аз тамоми ҷаҳон ҷамъ омаданд муяссар гардад ки бо онҳо суҳбат варзидан тавонад. Ман боварии комил дорам ки дар ҷамъбасти ин форум бисёр соҳибкорони ҷумҳурии Тоҷикистон муваффақ бар он мешаванд ки созишномаҳои ҳамкорӣ ба имзо расонида барои рушди соҳаи саноат саҳмгузор бошанд. Аллакай мо бо меҳмонони ҷумҳурии Чин, бо меҳмонони ҷумҳурии давлати шоигарии Арабистони Саудӣ вохӯрӣ гузарондем ва боварӣ дорам ки созишномаҳои ҳамкориро мо ба имзо мерасонем. бахшҳои стратегияи миллии рушд ки вазифаҳоро дар самти ислоҳоти идораи давлатӣ, боз ҳам беҳтар намудани фазои сармоягузорӣ, рушди бахши хусусӣ ва соҳибкорӣ, ҳамкориҳои минтақавӣ ва ҳамгироӣ бо иқтисоди ҷаҳонӣ дар бар мегиранд, барои фароҳам овардани шароити умумии сохторӣ пешниҳод гардиданд, ки ҳама дар маҷмӯъ ба пешрафти иқтисоди кишвар мусоидат мекунад. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон рушди бахши хусусӣ ва сармоягузориро дар ҳуҷҷатҳои стратегии мамлакат аз ҷумла стратегияи миллии рушд барои давраи то соли 2030 яке аз воситаҳои асосии таъмини ҳадафҳои гузошташуда муайян намудааст. татбиқи имтиёзҳои босамар ва соддагардонии расмиёти ба қайдгирии давлатии шахсони ҳуқуқӣ дар ин давра барои мунтазам зиёд шудани шумораи субъектҳои соҳибкорию сармоягузорӣ заминаи мусоид фароҳам меорад. Солодовников Марк Александрович, Ростов-на-Дону. Представляю делегацию Росмолодежь Бизнес. Мы сюда приехали как молодые предприниматели. Наша делегация составляет сейчас на данный момент 15 человек. Я именно сюда привез как SEO IT-компании платформенный продукт для развития туризма, именно в B2G сегменте. У нас платформа для туристического анализа, туристического следа по вашему региону, для того, чтобы вы могли формировать правильные потенциальные маршруты и вообще, в принципе, влиять на туристическую отрасль изнутри страны с помощью наших аналитических инструментов. Платформа у нас уже отработана на Российской Федерации, показала свою эффективность и нашла свое применение. Теперь мы масштабируем отечественный наш российский опыт на наши ближайшие регионы. мувофиқи иттилои масъулини раёсати сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе дар ҳудуди пойтахти кишвар раванди иҷрои 4 лоиҳаи давлатии сармоягузорӣ ки бевосита аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе идора карда мешавад идома доранд. соҳибкорону сармоягузорони шаҳри Душанбе дар доираи таваҷҷӯҳи роҳбарияти давлат ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ҳамаҷониба дастгирӣ меёбанд. роҳбарияти шаҳри Душанбе солҳои охир ҳамаи захираву имкониятҳоро барои рушди иқтисодию иҷтимоӣ, ворид намудани технологияи ҳозиразамон, фароҳам овардани фазои мусоид барои соҳибкориву сармоягузорӣ ва рушди бахши хусусӣ сафарбар намудааст. Муфарраҳ Муҳаббатов, директори генералии ҷамъият дорои маслиҳатиш маҳдуди Рухон. Ман хеле хурсандам ки имрӯз дар ин ҷаласаи калон, дар ин форум ки сармоягузорони зиёд ба шаҳри Душанбе даъват шуданд иштирок мекунам ва ман боварӣ дорам ки ин хеле натиҷаи хуб медиҳад. ин форум, ин ҷаласаҳо, ин вохӯриҳо, махсусан ман дар соҳаи коркарди сангҳои ороишӣ ва рангаз, сангҳои сохтмонӣ фикр мекунам ки сармоягузорон пайдо мешаванд ки мо бо онҳо ҳамкорӣ кунем, чунки зиёда аз 93% ҷумҳуриро кӯҳҳо ташкил мекунанд ва дар онҳо зиёда аз 600 маъзанҳои канданиҳои фоиданок маълуманд ва афсӯс ки имрӯз қисми ками онҳо коркард мешаванд. тавассути ҳамин чорабиниҳое ки шаҳрдорӣ ташкил кардааст, ман фикр мекунам ки сармоягузорон пайдо мешаванд ки ба коркарди ин конҳо машғул мешаванд. мо корхонаҳои муштарак метавонем созем ва воридоти ҳамон ашёи сангҳои ороишӣ ва рангие ки аз хориҷ ҳоло ҳаст, сангҳои сохтмониро кам кунем ва аз ҳисоби ашёи худ маҳаллӣ ин бозорро пур кунем. мо аллакай сармоягузоронеро пайдо кардем ки мумкин аст ки мо як ҳамкорӣ, тафоҳуми якдигарӣ шартнома бандем ва дар оянда як қарордоди хуберо созем ки чунки
таҷрибаи корӣ ки дар ширкат мо пайдо кардем зиёда аз 30 сол аллакай дар бозори сангҳои ороишӣ ва ранга мо мавқеи худро пайдо кардем ва ин таваҷҷӯҳи сармоягузоронро албатта ин таҷрибаи мо таваҷҷӯҳи онҳоро ба таваҷҷӯҳи онҳо мерасад ва фикр мекунам ки мо як қарордоди хубе имзо мекунем ки дар оянда барои пешравии кор дар ин шаҳри зебоманзари мо Душанбе боис шавад. имрӯз як фазои хуби сармоягузорӣ ҳаст дар ҷумҳурии мо ва натиҷаи амалие ки имрӯз дар шаҳри Душанбе сармоягузорон мебинанд албатта ин таваҷҷӯҳи онҳоро зиёд мекунад ва он санъатҳои муҳиме ки оиди сармоягузорӣ ҳастанд ин ҳам як боиси он мешавад ки сармоягузорон бо боварии комил дар ҷумҳурии мо сармоягузорӣ кунанд. дар давоми солҳои соҳибистиқлолӣ ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ҷиҳати таҳкими суботи иқтисодиву иҷтимоӣ дар шароити муносибатҳои нави иқтисодӣ ислоҳоти амиқро пайгирона амалӣ менамояд. тоҷикистон дар даврони соҳибистиқлолӣ ислоҳоти ҷиддии сохториро дар самтҳо ва соҳаҳои ҳаётан муҳими давлат ба монанди идоракунӣ, молия, бонкдорӣ, бахшҳои воқеии иқтисодиёт оғоз намуда бо қабул ва татбиқи як силсила барномаҳои рушди иҷтимоию иқтисодӣ ва андешидани тадбирҳои судманд ба татбиқи нақшаҳои азими рушд заминаи мустаҳкам мегузорад. намоишгоҳи байналмилалии истеҳсоли миллӣ бо як омодагии ҳамаҷониба дар сатҳи баланди ташкилӣ баргузор гардид. меҳмонони олимақом, соҳибкорону сармоягузорони давлатҳои олам ва намояндагони созмонҳои бонуфузи байналмилалӣ молиявӣ ҳангоми иштирок дар форуми байналмилалии сармоягузории Душанбе 2023 ва боздид аз намоишгоҳи байналмилалии истеҳсоли миллӣ ба пешвозгирӣ ва меҳмоннавозии тоҷикона, фазои амну осуда, имкониятҳои тақвияти ҳамкориҳои иқтисодӣ ва пешниҳоди имкониятҳои беназир ҳангоми сармоягузориҳо баҳои баланд доданд. тибқи иттилоъ танҳо аз Федератсияи Россия барои иштирок дар форуми байналмилалии сармоягузории Душанбе 2023 барои тақвияти ҳамкориҳо 150 нафар ташриф оварданд. Низулюк Александр. Здесь проект, работаю в компании Bima Life, проект страхования жизни. Мне очень приятно, что в Таджикистане действительно в Душанбе проводится такой действительно очень масштабный форум. Я даже не ожидал, потому что премьеры Узбекистана, Казахстана, России, Азербайджана. И, конечно, этот форум настроен на то, для того, чтобы привлечь инвестиции, для того, чтобы развивать Душанбе, Таджикистан. И здесь, конечно, для нас тоже это очень важно, потому что развитие страхования жизни возможно там, где действительно люди думают о настоящем, будущем. И вот такая деловая, конечно, активность, она очень вдохновляет и на самом деле очень приятно. Поэтому я думаю, что каждый найдет для себя либо сферу, либо инвестора, который поможет ему здесь быть очень успешным и развиваться. дар намоишгоҳи байналмилалии истеҳсоли миллӣ соҳибкорони муваффақи тоҷик молу маҳсулоти истеҳсолии ширкати худро ба меҳмонон, соҳибкорони хориҷӣ ва сармоягузорон муаррифӣ карда ҳамзамон имкониятҳои ҳамкориҳои минбаъдаро мавриди муҳокима қарор доданд. ман паҳлавонов мардон, саргеологи корхонаи экспедитсия экшофии геологии Помир, намояндаи сардораи геология дар назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон. ашёи металлои тайёр аз қари замини Тоҷикистон баровардагӣ тайёр кардагӣ металли тилло, металлои қиматбаҳо, металли тилло, платина, нуқра, цинк, мис баровардагӣ. баъд аз он консентратҳои дигар металлои нодирзамин дар чизи мо мондагӣ ҳаст. баъд аз он харитаи геологие ки мебинем дар пушти мо ҳамо конҳое ки омӯзиши пурра ёфтагиам ва баъзеҳош тайёр ба истихроҷ ҳастанд, баъзеҳошон истихроҷ карда шуда истодан, асосан дар ноҳияи Соғ, дар территорияи ноҳияи Соғ қарор доранд ва ба ғайр аз ӯ дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон. хеле ки мебинем вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон хеле кам омӯзиш ёфтааст, лекин аз рӯи маълумотҳои пешакӣ
қариб 400 та зувороту хона дорад. Миқдори дар таблица Менделеев овардаи шуда миқдори бисёртара мо муаррифӣ кардем. Ҳамаи чизое ки ҳаст дар боигори Тоҷикистон ки ҳаст ҳама муаррифӣ кардем. Таваҷҷӯҳи бисёр зоя карданд. ҳатто чизошонам мондан ҳавасманданд ки бо мо ҳамкорӣ кунанд, бо Тоҷикистон ҳамкорӣ кунанд. мо ҳам дар ҳамин чизем ки хонаҳои худмона ҳамеша кор дорем барои тараққиёти Тоҷикистон худмонӣ бисёр аҳамияти муҳим дорад. ҷумҳурии Тоҷикистон саноатикунонии босуръатро ҳамчун ҳадафи чоруми стратегии кишвар қабул намуд ки он барои таъмин намудани устувории иқтисодиёт, ташкили ҷойҳои нави корӣ, баландбардоштани иқтидори содиротии мамлакат ва рақобатнокии он заминаи амиқ мегузорад. Бинобар ин айни замон ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон фаъолиятро доир ба ҷалби сармояи мустақим, бунёди корхонаҳои нави истеҳсолӣ, ба кор андохтани корхонаҳои аз фаъолият бозмонда ва ташкили ҷойҳои корӣ вусъат бахшида истодааст. намоишгоҳи байналмилалии истеҳсоли миллӣ саропо муаррифгари маҳсулоти истеҳсоли Тоҷикистон буд. Шаҳомати гӯшаҳои муаррифии молу маҳсулоти истеҳсоли ватанӣ ва ороиши раставу гӯшаву роҳравҳо беназир ва хеле ҷолибу диққатҷалбкунанда буд. Меҳмонон барои баргузор кардани намоишгоҳи сатҳи байналмилалӣ дар Осиёи Миёна баҳои баланд доданд. ҷумҳурии Тоҷикистон бо баргузор кардани намоишгоҳи байналмилалии истеҳсоли миллӣ тавонист ба меҳмонони олиқадри кишварҳои хориҷ, соҳибкорону сармоягузорони бонуфузи олам аз истеҳсоли обҳои шифобахш то истеҳсоли тиллоро муаррифӣ кунад. ассалому алайкум. ман Саид Ал-Мағрибӣ, доктор аз Миср. мо дар Тоҷикистон ширкатеро ифтитоҳ кардем ки дар самти таълими забонҳо ҳамчунин бо ширкати Тоҷик Эйр ва Вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии Тоҷикистон ҳамкорӣ мекунем. Тоҷикистон бисёр давлати зебосту мардуми хуб дорад. мақсади ташриф ва иштироки мо низ тақвияти ҳамкориҳои тарафайн мебошад. бо эълон гардидани ҳадафи чоруми миллӣ саноатикунонии босуръати мамлакат ва бо истифода аз технологияҳои муосир ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти воридотивазкунанда зиёд шуда, талаботи бозор бо маҳсулоти саноатии ватанӣ қисман таъмин гардида истодааст. мавриди зикр аст ки дар соҳаи саноати кишвар айни замон стратегияи рушди саноат дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030 барномаҳои соҳавӣ аз ҷумла барномаи рушди металлургияи ранга ва сиёҳ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2025, барномаи рушди саноати сабук дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2022, барномаи рушди соҳаи кирмакпарварӣ ва коркарди пилла дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2012-2020 ва барномаи рушди қолинбофӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2014-2020 амалӣ гардида истоданд. барномаҳои мазкур бо афзун намудани ҳаҷми маҳсулот, таъмини рақобатнокии он, ташкили корхона ва коргоҳҳои нав бо таъсиси ҷойҳои корӣ ва ҳал намудани вазифаҳои иҷтимоии давлат мусоидат намуда барои гузариши иқтисодиёти кишвар аз шакли тавлидкунандаи ашёи хом ба истеҳсолкунандаи маҳсулоти ниҳоӣ замина мегузорад. дар давоми 10 соли охир ба иқтисодиёти кишвар ба маблағи беш аз 110 миллиард сомонӣ сармояи хориҷӣ ворид гардидааст ки он зиёда аз 44 миллиард сомониро сармояи мустақим ташкил медиҳад. тавре дар чорабинӣ иброз гардид, айни ҳол дар кишвар зиёда аз 82 лоиҳаи сармоягузории давлатӣ ба маблағи умумӣ беш аз 45 миллиард сомонӣ амалӣ шуда истодааст. узвияти ҷумҳурии Тоҷикистон дар созмони умумии ҷаҳонии савдо ва як қатор конвенсияҳои байналмилалӣ оид ба ҳимояи ҳуқуқи сармоягузорон гувоҳи мутобиқ будани қонунгузории Тоҷикистон ба меъёрҳои байналмилалӣ мебошад.